لختی جگر و علیکم السلام. زنده باشی. لایکت قبول. چخیلی عمر سوزی سلامتیت خوبه. اوچاکت چخیل شید اوچا جانت سوزه سلامتیش خوبه. دینا که جودا بدی بیدرک بدی. با خدا چند بار پرسیدم عمر جان سوز سلامتیت خوبه هم خیر. خوشگل بسیز کیرا گفتی خوشگل بسیز. Земфира. Привет, привет, Земфира. Как дела, как здоровье? Добро пожаловать. Ангел без души. Салам алейкум, сестра, как вы? Ва алейкум ассалам. Алхамдулилlah, у нас все хорошо. А как вы, как здоровье? Добро пожаловать, ангел без души. Вот вам ключ. Спасибо, что к нам зашли, мои родные. Бахтовар, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Бахтовар. خوش اومدی براتشکب دودری جون سو سلامتیت خوب کورکوت سوزن خوش کلبسز عمر دبرو پاجالت عمر جون نگفتید گست شما سوزین پجون الحمدلله ما سوزیم اخدت پرسم و چجون چخیل شید سو سلامتیش خوبه نخی پشکه سوزی خوبی نسترینی سوزه لایک موندم با پیش زنده باشی دودر جون رحمت برای لایک میندارم دودرک پش خودت چخیل سو سلامتی خوب چیشید ماشین پوشین هست و خیاگون نویگری هست چی دوی чапоти печи мо фойда кадеса ё не без тебя скучаю. Салом алейкум. Ва алейкум ассалам. Хуш омадӣ. апа тоҷикистон апа теҷике намерам чӣ ба намера умарҷон тинҷи охе апашка дуо кунен ҳозир конкурс ҳар шид дуо кунен ба худо бовар кун охе бугу мози бовар мекунӣ намекунӣ имрӯз мара мия шаҳр рафтаним рафтам билет харидам даамура ба худо инами умара инами оча инами инсон инами умар навистесаку намурам
مادرش چه بخت و دقدیره دعا کده آمدستم گفتم که همه بختاوری دادره که مرا خداوند همی دورنده کنه چیزش که پدر و مادرش پیش همه اول پدر و مادرش گفتم چی روی کنه حج روی کنه دعا کردم خیلی دعا میکنم میشه دادر جان ده حقتون دعا میکنیم ای دستی ما چی می فقط دعا یک کف دعا خداوند هر کس نیت نیک داره نیت خیر داره در همین شب جمعه با نیت نیک به مقصد خیرشون برسونه امین. Привет, мама, как дела? Все уровни. Привет, сынуля, у нас все хорошо. Дела тоже хорошо, ничего интересного нет, пока у нас все отлично. همه رفتم برای کار برای کنکورس دادر جان خداوند که هر مرادی داره در همین شام جمعه به مراد مقصدت برساند امین. سوز شکر خدا بخش آمده بهترین دادر جان انشالله دعاگو هستیم هرچند که اگر وای نباشیم ما غریبیم انشالله که قبول میشه دومون. Индира, сестренка, заходи в эфир, без тебя скучаю. Ангел без души, окей, бахтовар, امین. ها تنجی سر همه سر خم میکنیم کار میکنیم لیچنش میکنیم بله دادر جان بهترین نیتی نکده پدر و مادر اینا برای ما را بهترین چیزن بهترین شخصانی هسته که ما را دیگه با یگون چی علیش کدم نمیتونیم با یگون چی برابرم کده نمیتونیم. رحمت اپا جان زنده باشی دادر جان رحمت کلان اپا جان زنده باشی دادر جان شما دا برای کنکورس دادره که اپاش برین اپای کورتون می ندارم برای لایک برای اشتراک افیر خداوند با الله اکبر الله اکبر همه کسا شما Я скучаю ки нашнохтум бахда. Намотана тесте залиш нахтум нашнохтум. Ама чира ёфта мешав падар. بهترین گنجان که این دیگه یافته نمیشه یگون چی برابرم نمیشه مرجان خداوند نگهبانش باشد خداوند شفای کاملش دیه امین. بچه جان من ترک کلید ندادم چی خدا چی خیلی بچه جان ساز سلامتیات خوب کورکات سازم یا الله خدا بشکر اشهد ان محمد رسول الله فیجه رحمت برد جان رحمت عمر پیجه میگه حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله آدم چی کمه آدم نمیدونه سلام با همه و علیکم السلام
вале сози саломатиёт хубай учаҷонат созай нағзай корот созан хуш омадӣ. одам ози ҷамъ мешавози кани бинем я бор чишмонам кани
салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хоҳарҷон соз нақ саломатӣ хубе? Овоз мерава? Фарзандакот хубан хоҳарҷони азиз? Шоми ҷумъа муборакат боша хоҳарҷон. Дунёи забонҳо салом ва алейкум ассалом. Хушомадед додаряке паш. Шоми ҷумъа муборак боша додарҷон. Два братя ба шумо инчунин муборак боша. Хушомадед ҳама каса. Апаҷони азизам, шоми ҷумъа муборак бошад ба шумо низ. Бале овоз ҳаст. Зинда боши хоҳараке апаш. Хушомадед ҳама каса. Чӣ ҳол доред напай олмонӣ? Ҳол чия инами додарҷон? Чашм мекушед дар дуруни эфир. Ина эфирои дӯсто тамом меша, ба эфири хидмат сар метам. Ҳоли мо инами эфирдуроиву дастгириву эфиркунӣ додараки апаш. Эфиртон часпидааст. Часпидаги эфир? Эфир ташаккури зиёд бар шумо низ муборак бошад. Зинда бошед додарҷон. Раҳмати Аллоҳ барои сухани беҳтаринтон. Часпидаги то ҳозира? Аллоҳи меҳрибон, худоро шукр. Соз шуда. Ба фикрам канали духтарам дуромада будам. Ба фикрам барои апаҷони олмонӣ 330 будам, 300 шудам. Нагу ба худо. Ҳозир ҳамина ба номи Аллоҳ пеш аз ҳами суханта навиштан ба худо ҳамира гуфтани будам ки ҳами эфир ҳами ютуб ҳам қазиқи кардаимон ки як мара не ҳамаи мусалмонора, ҳамаи бандое ки ба ютуб сару кор доранд, ҳамара зиқ хафа кадай ба худо. чӣ бай хел кадиста бошад намедонам. Салом апаҷон, нағзедми зарифа. Ва алейкум ассалом хоҳараки азиз. Алҳамдулилло созем, худо ба шукр. Шумо соз саломатиятон хубай? Ина калидай бари боло ключ теп додамуд хоҳарҷон. Не часпидагӣ нест. Барои аму мегум ку вай духтарам дуромадам. Ба фикрам барои салом ба ҳама па. Соз тинҷ ҳама каса сози тинҷе. Ва алейкум ассалом. Алҳамдулилло созем, нағзем. худат созӣ додарҷон. Саломатиёт хубай? ман бенасроени ҳастам ки ба худо ами одамо меган иқарафта уқарафтаам қазиқи мешам ба худо ки баҳодир ту созӣ. саломатиёт хубай? шоми ҷумъа муборак боша. аз барои чӣ хеле шидеста боша и ютуб девона кадай мора. Ба худо мегум ку рост мега ба номи Аллоҳ дигар намефурам. амун дуруни бовар мекунем ҳамин рӯз тивай ки будам эфири баҳодур будам. Ки буд гуфт ки апат худод медони ки ай ту брома гирифтагиян. ба номи худо дигар намефурам каналма будром бубинам. ва алейкум салом баҳодур додарҷон. Два братя мега хуш омадин. Баҳодур два братя мега. Баҳодур эфирта кая кишти дига ман ҳушам дар телефон да ба худо ҳамин чи хеле як дузанак яҷо киши дига гапзания мегира. як вақт нигоҳ мекунам эфират мо киштагия ҳамақа гапи задем а эфиритарам фуромӯш кардам. зинда бошӣ. лайкат қабул. ҳама каса хуш омадем. ҷумъа муборактон боша. бори дигар созам, худоро шукр. раҳмат ба ҳамаи шумо муборак бошад. зинда бошӣ. не ки амо лайка ҷиқидӣ ё не ақаллан амо одамон мегирезам лайка ҷиқем бинем хирсан шавем ки амо лайк мунка бута. хуш боши апа. ака ба хеле мо ду канал дорам. чӣ хел ман ду канала пеш мебарам ба и гуреза ба и
чизка кунӣ вали салом апаҷон созакин ҳаматон. ва алайкум ассалом вали улжаев хоҳарҷони апаш сози худакат саломатиёт хубай фарзандакои талбидагӣ созан ниникаки майдаки соза ҷума муборакат боша хоҳараки азиз хушомадина калитит метамай бари боло бишавин ҳаматонда ҳастум зарифа мега бишавин яъне ки ҳаматонда ҳастум баҳодир дирӯз эфиртон рафтам хушомадин накадин ма два братӣ мега на гурехтемапа не дарҷон ма ба фикрам шумо мара нафаҳмидин айвай мегум писацакадагиёра мегум ба худо айхид майли айми дӯсто меган медорам меган аймай қагрих барои ҳамон ба худо намефурам дигам қанастрени надорум ки даже вай хидмам хабар намегирам ростига канали хидмам дига хабар намегирам чанда имрӯз да ами вай баҳодир бародарм дуромада будам да эфириш як кас мара гуфт ки апа худат медони ки айта чанда гирехтагия баъд дуромадам гуфтами ба худо рост меган апаҷони қандам 9 лайк зинда боши лайк ба ҷони дил қабул 9 лайк дикас 9 лайк 9 лайк зинда боши воҳ баҳодир ман 9 будам ҳамашу раҳмат апаҷон шукри аллоҳ беҳтарин беҳрӯз салом ва алайкум ассалом додарҷон хуш омадӣ соҳ саломатиёт хуб ҷума муборакат боша додарак два брат апа бахшиш ҳушум да кор будай мумкин бале дина барои ҳами баҳодир будӣ набудӣ як камакак чӣ шидем барои ҳами сухан дина да эфирма як камакак баландравӣ шид рости гап як бародар дуромад гуфт ки вай апа ма салом додум саломи мара алек намегирин гуфт хартон айлой гузашт ба худо барои ин суханаш не ки саломи мара алек намегирин хай мешава ки одамӣ намебини ягон мисол ё ки вақте ҳамун силкоро удалит кардам вай салом дода шояд ман надидам ҳама хай ишқилиб гапа кӯтоҳ кунем гап занем яъне ки ҳамун саломи ҳамун додагира ман надидам нависонда ки одаморо харшон айлой бигзара ба ҳами хел мешаванд салом таълеқ намегиранд ака даҳами гап ма ҳами шумо бошем мисол қар мекунем барои саломаш немара мега барои харшон айлой бигзара ака ма как бута ҳами ютуб кор кардаму хурдаму масалан фукм чиқшид як нигоҳ накардам охе одам бояд ки ҳама соат хо бой боша хо камбағал боша бояд ки хоксор боша да ҳами гапаш ба худо ҳами сахтем расид ки навз яка да ҳами гапи хоҳарам нависондад яке да ёдам зад ҳами сухана гуфтам ба худо сахтам расида ҳами гапи ҳам бародар шӯхӣ дорум баҳодир ҳеҷ гап не рост хоҳарҷон ин мешава одамӣ да бояд ки чӣ накуне просто агар ҳам салом алек нагирифт ба шӯхӣ бигӯ ки масалан ки чӣ дам поёнаш бинавис ки мара шумот намебинав ё ки мара надидӣ вай ҳами гуфт ки хартон айлой гузаштай мара гуфтак яъне ки ҳамун сабшеста ма кушода ки ба ҳамун барои ҳамун сабшеста мара мега харат айлой гузаштай туба раҳмат шумода муборак зинда боши додарҷон апаҷони қандам 13 лайк шидайтон зинда боши и 13 лайк охи ай дасти ман нест яъне ҳама шумо дӯстои гиромӣ мондаген ман намондам ки ҳама аз ҷониби шумо дӯсто рафиқо хоҳаро додаро зинда боше барои лайктон шоми ҷума ба ҳамаи шумо як бор дига муборак боша хуш омаден азизони дилам марҳамат ҳаматон айбари боло мони силкуҳотона кадоме ки нашидаед нафарои нестен якдигара дастгирӣ кунед да эфирам трам эфирта накишта вали марам да эфир будам рафтам тара лайк кайк мондум омадам салом додум зинда боши додарҷон и беҳрӯз додарҷон ви ягон кас шуд под канали мада зарифа мега два брата я ҳаст ма ҳастам шумода мега роза зинда боши хуш омадӣ розаҷон я паш салом алейкум ҳаматона ҳозим миём апаҷони қандам зинда боши хоҳарҷон гап нест хай калитат додам азамат ҳайдаров салом алейкум ва алейкум ассалом хуш омаден айбари боло бигзарен ма ҳамара ҳурмату эҳтиром мекунам хай мешава ки намебина навиштагиёшона бале додарҷон ба худо ман надидам нахо ки як салом қарзи парвардигора ӯ салома хо мешиносӣ хо намешиносӣ бояд ки салом бутиё ҷавоби салома бояд ки ту масалан бигардонӣ салом қарзи парвардигора хай надидам ака
вай додарам ман намедонам хош ки ман надида ҳурмат накарда уро яъне ки дар эфир ҳурмат накардамаш мега хара тайлои гузашта ба ҳамин суханаш ба худо ганда қаҳрм кард ки ҳамун шав ма ҷои таъриф нест ма каналиро дар плейлист мондум видеоҳоша баъд чиша як видео ма гуфт дар чӣ монд дар сообщества ҳамун якум бор аюра мондум ба айтра мондум ку баҳодур гуфтум ки дар вайд мондум сообщества дуюм тира мондум дар сообщества якум инсон буд дуюм ту хестам хеле гуфт хай майли мо барои уно мегум ки якум авра хубӣ кардам ма хубиам нестая просто ка дар вайш мегум ки хол кардам раҳмат мега ки хеле сухан навист хай майли шуд апаҷони қандам и сахарасира аҳамият тем касали нерва мешам аҳамият натен апаҷон не ба худо ҳамин там боши хоҳарҷон медонам аҳамият ма барои саломаш не барои саломаш хай дуруст гуфтам ман мисл гуфтестам ку салом қарзи парвардигора мега харш айлои гузашта ки мара мега ака амрӯз сообществе ма кушода шиди и ҳамун сообществе мара яъне мега харат айлои гузашта توبه کردم خدا سبحان الله این سخن آخه او دوستی درینا خواهر جان مثال ای سری کانال کشودگیم همون انسان در همه افیر ما در اومدگه مثال سلام علیکم هرچند که نمیشناسیم یکدیگر نه که خیلی خیلی یکم بر افیر مثال میکنیم که کانال میکشو یک آدم ایما سری کانال کشودگیت قطعی تای میخزه امروز خیلی میگه لبو آدم باشه سختش میرسه اپا ما میرم اینجا نه اوش نه گوشبریان من میرم رولتون من میخرم قهر کردم زنده باشی آخه امروز جمعه حوزی نماز جمعه همه با دو چی رفتین شوی جمعه برای امروز چای پای نیست دو برات اپا میدونم شوخی داره من خفن نیستم ها نیکیم گنده سخت میرسد نیکیم بله خواهر جون با او سخنی نیک یک مرا سلام گفت و سلامش علیک نیکیم با این سخنش خیر روز گفته مثال که چیچینه نیکی میگه خر دایلوی گذاشته تو دنیای ور سلام سوزمی تو سلام علیکم خوبی و چجان کلین تو نیومده و علیکم السلام بچه جان نه نیومده هزی سوزی خوبی کورکوت سوزن بچه جان سلام سوزمی تو و علیکم بله سوزمی تو گوتنی تو خودت خیلی سوز سلامتیات خوب دنیای ورد خوش آمدید شب جمعه مبارکت باشه بچه جان روزی شام جمعه مبارکت باشه رسیم سلام و علیکم و سلام شام جمعه مبارکت باشه خواهرک قندم سوز سلامتیات خوب کورکوت سوزن فرزندکات سوزن رسیم خوش آمدید و براتی میگه چونبالاکوش چیه تو صغیره فقط میدوری توجکی گپ نمیزن توجکی گپ زن یه خبری خوشکو بگو تیز چه خیلی خبر خوشه و اینا او من در جاش میمونم نمیخورم بگو چه خیلی خبری خوشه ای بچه ما کلید نداره دیدی خدی را کلید نمی اینا خدی را کلید نمیتی با خفه نمیشه اگر اومد بگینشه ما کار دایم بچه جون شما دم مبارک باشه گپ نیست بچه جون رحمتی الله برای سخن بهترین کار دای بچه جون ای برادر برا امو رولتنا بخور که خانوت نشوه ایجا نه گوشبریون ایجا فقط نوله و فیغون گوشبریون چه خوار جون ایجا فقط نوله و فیغون دو فیغون گرخت پیسات سشید چی و سیکاس خیلی شید چی با و خیلی شید ایجا فقط سوال جوابش چی با و پیسات سه سلام علیکم تیجی سیمیا و خواهرکی ما خواهر ما دیر میدوره و علیکم السلام الحمدلله سوزیم خدا باشه گر خدا که سوز سلامتیات خوب کورکوت سوز فرزندکوت سوزن شومی جمعه مبارکت باشه گربه اکجان سلام گفته و علیکم السلام ایتانی اکجان سوزی خواهرک پاش سلامتیات خوبه شومی جمعه با شما نیز مبارک باشه خواهرک پاش افیری مرا زپرتید کردن دیدی خبره نه به خدا چه زپرتید کردن دنیای ورد چی زپرتید کردن استغفرالله بگو در همین شب جمعه در دهنت شمال برخب که به خدا زیق منه که سوزن همه کسا
алҳамдулилла созем, ҳама каса хубем. Таҷисимия мега хоҳар якаш сози хуби янгат омад соз нигоҳш кун фаҳмо ҳоҷи Мирзо мега акаҷон и барои шумо ва янгам кӯяк бин дунё чида ба худо ана астағфирулло ба худо зиқм кадед айру чӣ кӯя бор бугӯ ягон падар налати Хайриддини Шариф жалоб равон кардай. Хайриддини Шариф ке дунёй вурд? Вай субҳоналло, дар ами шави ҷума иқа меҳнатакой кардагӣ. нӯширги корот қати хавари хушидака ами хавари хушамияй ӯ Хайриддин ке дунёй вурд? вай субҳоналло. ба худо тез гап зан ки дилам мекафа. намоз гуфтестадам ки настроение надорам. як ҳофизе ку дар байтхониш биниша охе ягон музик вай жалоб охе ай чӣ сабаб ту даву ягон чӣ кор кардае ки жалоб мекунад Хайриддини Шариф? бози ман баъди эфир ӯ ҷуҳнамарги Хайриддини Шарифа бе ами ютуб бём кукияй шукрона алло гаштем кӯдако грипп шидиян чанд рӯз шид бо 3 рӯз буд ки меҳмон доштам. фаҳмо хоҳарҷон ами саломат боше беҳтарини барои мо фарзандакота хушрӯ нигоҳ кун хоҳарак япаш мегум ки ами хоҳари ма чота наметова ба худо дер меоӣ бароим гуфтам чӣ кор карда боша наметова биниш дар қавра ки қати бини мекуфтагиш апаш як эълон кун пага видеои нав мемонам конкурс мешава 500 рубл фақат якум якум ҷой комменти касе лайки зиёд гира ғолиб ҳамо баъди 4 рӯз конкурсам маҳкам мекунам. баъд апаҷон пага сразу сообществ ваш мон майла дӯстони гиромӣ рисуем хоҳараки апаш нависонда ки апа як эълон кун пага видеои нав мемонам конкурс мешава 500 рубл фақат якум ҷой комменти касе лайки зиёд гира ғолиб ҳамо баъди 4 рӯз конкурсам маҳкам мекунам. баъд апаҷон пага сразу сообщества мон майла гап нест хоҳарҷон як эфир накардем охи қати сафари сардароз номи ҳамора истифода бурдем жалоб равон карда эва чихи ба мия жалоб тез маҳкамат кардан набояд дихел шава ку мега айда се жалоб зиёд шава баъд маҳкам мекунан ку номи сафар авторский будааст. Не номи сафар неҷа як номи ҳофиза гирифта буданд аммо вақти сурудхонишон ба фикрам вай ҳаваи ҳофиз чӣ кадаги жалоб кадаги астағфирулло нӯширги корот дунёи вурд ба худо ябора худмон зиқ бидем ябора зиқ мукади кушодаш намешавад дига
минутотон буд нашида ҳозиам айма не хоҳарҷон хай қариб омадистай насиб бошад намедонам ака қарибам не хай ҷамъ шидистай пай шаҳло мега бугӯ шабратна жалаб шаб бигира ҳуй мешава зангуш мезанем намебардорад бини хаб када иҷа астағфирулло нагӯш او خودش کیه تو برو گوش میکنه رسون میگه минутои ма дар замин зад мамашкае хелаш хели будайко ҳо ини до дарак монаби чӣ кор кардия вай вай ае бо қариб омадаги буде очаҷон нафаҳмидӣ ҳамо суратароӣ када будум барои чӣ буда фаҳмидум сурат барои чӣ буда ӯ сурат амо эфирои амо видеое ки мемони ку ягон жалаб ягон вай неста бачаҷон ӯ просто амо вай чӣ хел фаҳмам буд амо видеое ки чӣ кадаги ҳамо вақтши соатши ҳамо ваёша амо дақиқа ҳам хелиёша нишон додаги яки яъне ки хели не видео не чӣ шидаги просмотр шидаги чӣ шидаги карочи жала палаб неста бачаҷон ягон хавотир нашав кадом ҳофиз будаст эбиё хаб кунем номша нагирем ака казан теҷа ассалому алайкум ассалом хоҳарҷони азиз гиромӣ хуш омадӣ созӣ саломатиёт хубай фарзандакот созан шави ҷумъа муборакат бошад бози меома як 5 минута мебурам бо медурам майли додарҷон гап нест ба худои бача зиқимон кад ки япа дилит ба ман сӯхта боша канал тападарка кан мадая гап нест додарҷон як канал буда садқаи сарат ба худо бошавай намайли бигем канали майта мегириш ишқи ҳозира дуруғай ассалому алайкум ва алайкум ассалом додараки азиз хуш омадӣ хисравҷон хисрав будиен созӣ саломатиёт хубай хисравҷон чӣ намуд калид надодмуд казан хоҳараки япаш додмуд ба фикрам ба худои сухани додармон қисиқим кард я бураки инанҷа номша нависунда биё басташкини хапшкине ки бо дунё хандидай ҳозира дуруғай соз хуби ҳама каса иншоалло алҳамдулилло созем худо ба шукр шави ҷумъа ба ҳаматон муборак боша хуш омаден азизони дил шӯхӣ мекунам апаҷон саломат бошед ба худо рост мегӯ ё дурӯғ мегӯ ами бача ҳушёр нестай ба худо дунёи ворд чӣ мегӯй дунёи ворд намедонам чӣ гуфтестай рост мега дурӯғ мега и ними гапш дурӯғ ай рост мегӯ ё дурӯғ охӣ ё ки барои чӣ гуфтӣ шӯхӣ мекунам барои канали худат мегӯй шӯхӣ мекунам каналта маҳкам карданд казан теҷа мегам ҳамихел мега намедонам ишқи ҳозира дурӯғ боша накунш ишқ бози баҳодир мега 15 лайк лайка навмонди чи дӯсто ака да ҳами шави ҷумъа лайка як кабутаи сирхаи нофармона бикунинушку болора бихон модар ҳози мехонам ба худо қасам мегӯм не иҷа хеле найсундаи хол кардам барои каналат мегӯ шӯхӣ кардам дуруз шид силка намемонам 49 шидам силка монам кам мешам дига силка намемонам мега федя худо ҳама дилхунуку сархунук шуда акай баҳодир кидатам кардан бас кардам ишам субҳоналлоҳ апаҷон ҳози миём гап нест казан мега гуфти канал ма метамад гуфтам шӯхӣ кардам вой дигар дунёи ворд тамом ака дигар намебинемат занг шидааст гап нест хоҳарҷон дар хоҳарам садқа нахоҳай ма иҷозат бигири хоҳараки апаш зинда боши гап нест хоҳарҷон абачаи акбум дар хоҳарам садқа ята ишқи ҳозира баҳодир хандидай ба худо зиқ мункади хунаворит канам ки дунёи ворди чӣ хабар бо мега хабари хуш овардам
این خبرای هر روزه رو فهمیدیم دیونه شدیم با این خبر خشی رو بینیم. عشق حضیره پولجو نه پولجو نمیگه پولجو نه اپای کزن بهادر گفته اکوما مردم کی نمیبینی. آخه دیونه در کانالت میگم او بلوچکوی پانسما را دیگه نمیبینیم. رادیوی پانسما باریم بل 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 گپ میزد که دیگه نمیبینیم. با فکرم سمیت جیب و ای خواهرک من اومد. السلام علیکم و علیکم السلام. خواهرک همشهری از انک در جایی سوزی سلامتی خوبه فرزندکات سوزن شامی جمعه با شما مبارک باشه. خواهرک اپش که جوده که شما را بیدرکین کودککات سوزن خوش اومدی خواهر جون. اپای کزن سکواروتکا زنگتون زدسته چیز سکواروتکا زنگتون زدسته بهادر میگه ای سپس اینستاگرام دا میگذارم یوتیوب چوتا مزن نداد دنیای ورد میگه اینستاگرام میگوی میشه یک گونسم کار کده و علیکم سلام رسول میگه فیدیا برات دوخی برای بپولی ما کیدت خوردم عشق حضیره روی بپلی کیدت خورده. اوچه جان یه خبری ناخوش دارم با گریه نکنیم. با چی خبره ای به خدا بیاین به همین خبراتون زیقم کدین. ایش خبری خوش اوش خبری ناخوش ایش گریخت اوش اپیسات زکت دیونمون کدین ناخوی اب بچه چیگه پای با کو بگو اگر نفیدیه که گفتن گفتی کو بگو چه خیلی خبره. حوزی میام ایشم حوزی میام ترم ایره بین رولتن خری میروی چی بهادر اجازت بگیره بابو برو یگنه. شام جمعه با شما و همه دوستان نیز مبارک باشه. اپا جان قندم اینه من اومدم زنده باشی خواهر جان. با شما نیز مبارک باشه خواهرک اپاش مینت داریم برای سخن بهترینه دای بری بالا بگذار. اینم جب شی چخ چخ کده که بخدا هم قزیقی هستم که همین مردمی خلق یوتیوب هم قزیقیم کده است که میگم همین داد بگم نولا کنم همین افیر گریان کنم گریه کده بشینم. من خیر رفتم در حقی کانالم دوی خیر کنین کی جو میره خیر کانالت محکم بشی خو دم کانال من چخ چخ کده اگه با فکرم بسیار در کانال من میای خو در افیروی من نوس کشیدم خیر نوس کشیده تو به دهنت گپ نزده است که رحمت شما دم مبارک تجسیمیه میگه یک ساعت شید در دهن ما خیر قرتش که برا که اوجه چیشی قایمقی شید و چای سیاه شید بخرش برا بهادر نوس نکش کانال تا محکم میکنه دنیای ورد میگه چی گپ شیده به نگمت که زیق میشه که میفورت همین خبر رو بفهمی نفهمی بهتره خواهر جون بیو سری آرام تا بمونش گفتی گپای دروازه ما که بمونشم سرک تا آرام بسته. ای خدای بزرگ مهربان ای بالوش یا کولا را بخوا ای بالا هم نوست یا کولا بزن بین چه خیل میشوه سحری کار فراموش میکنیم. شادلیک السلام علیکم دوستلار و علیکم السلام دوست شادلیک خوش کلابسز ای باری بالا کلابسز ای باری بالا بشین کلابسز سلامتیتون سوزه پجانی ادمین که چی با گیریه میکنین خدا نگه دارد. ای گیریه پجانی خندم فقط بخندین خنده میزیبتون نه گیریه ندارم آخه برای هم دوستو به خدا هم قضیقیم کدن به نام الله هم بگه گفتم افیر بکنم نکنم آخه زیق میشم ایش میگه من 50 ایش میگه 40 ایش میگه 30 اون یکی میگه 20 آدم به خدا هم قضیقیم کده که زیق میشه خیلی مهنت میکنن مردم چه زیق نمیشه خواهر جان یا همه مثال دوستان رفیقان خرسندی یا خرسندی ما زیقی ما نمیشه که یا خرسند زیق باشن ما خرسندی کنم بگم ما پیش رفتیسم یا نمیشه که یا مثال خرسند باشن با ما زیقی کنم و خرسندی یا خرسندم در زیقشون زیقم
چی іш izlar yaxshimi sizlar yaxshimi alhamdulillah yaxshi siz میشه چی میشه biz میشه siz میشه yaxshi خودت yaxshi خودت هم yaxshi یا کی نه توبه بهادر در جایی که قطعی گپ زنیم шодлик по-русски понимаешь по-русски разговаривай пожалуйста если понимаешь а то я не понимаю по-узбекски шодлик шави ҷумъа муборакат боша фаҳмиди гапма ё не худои меҳрубон 6 нафари гап зане ба худо гап назане хай агар не биравам бишаки хазайнам мурда пиша нӯширги корот 100 чанд подписчик гирехта чи пишак мега хазайна мурда таптапи хокиш кинам пишаки хазайнта даим бегаи ҷумъа мурдай бо сари фарзанд рафт чӣ кор кард бечора садои зарафшон шумо зан ҳастед кани садои зарафшон терпени сабр кунем иншалло ҳамаш соз мешавад не оха медонам хоҳарҷон ҳамаш соз мешавад охи зиқ мешам ино медонанд и қамонесту қамон рафт кани зарафшон хоҳарҷон иҷада одам субҳоналло астағфирулло ана диди бо мара меган ки хенак пашка айман 60 нафар нест аввал доима бинумтон ки кирама салом надодам ҳадис салом ва алайкум ассалом бахшиш зиёд додарҷон надидамтон субҳоналло шоми ҷумъа муборакат бошад додарҷон айбари боло надидамат бахшиш ман 60 нафар мастер холматов сози саломатиён муборак шави ҷумъа муборак саломатит соза чира надидам бо садаи зарафшон шаби хуш апаҷон созен хубен мардам шаби шумо низ хушбахт бошад додараки азиз шоми ҷумъа муборакат боша хушомадӣ саломатиёт хуба айбари боло бугзар бахшиш надидамтон садои зарафшон 20 лайк аз номи ма айбари боло биромадам апаҷон меҳмони нагли шидам апа русо медонӣ чӣ меган наглета второи шасти беҳтарин кор кадай и беҳтарин сухан кадай наглета второи шасти хуб кадай бари боло гузашти ба ман меши даҳанам кандагӣ ина на биё на бира надидамтон маладес баҳои 5 ба номи худат додарҷон садои зарафшон шумо зан ҳастед ба худо ҳамира бо рости гап марам намедонам терпени сабр кунед иншалло ҳамаш соз мешавад бале хоҳарҷон иншалло шукри аллоҳ соз тинҷ апаҷон шумо соз хубен фарзандотон хубан апаҷон дар амин дам апаҷон охи медонам дар амандаи чиба намедроӣ ба худо ҳамин саломатӣ соз боша гап нест хоҳараки апаш ту медроӣ намедроӣ просто саломатитон соз боша ман аз замин то осмон хурсанд мешавам хайрият салом апа чанд қад шид нишон намедод мара ҳамин май гуфти гапоҷи дар калидор хондагӣ ҳамун чата як бор зер намекунӣ бигӯ чата зер кардам ки дидам ки биромадидум бадум дӯстон лайка зер кунетон роза мега садои зарафшон ма надидестам теҷи симя мегам аниса умарова салом 21 лайк апаҷони гулам зинда бошӣ ин лайктама ба дилам қабул кардам ба сердечкам гирифтам ду хоҳараки апаш шоми ҷумъа муборакат боша айбари боло бигзар ина калитака метамад марҳамат аҳмадов 21 лайк салом алейкум апа ва алейкум ассалом додараки гиромӣ созасти саломатиёт зер кунетон нишон метиҳо мар хо мегум ку да калидор хондагӣ нафамон чаташ чия и чатама томқа вақте хол мекардем ширчояй ана ҳамата дидам очкои дальни ближни барин дӯстони гиромӣ аз сухан кунам бирам намоз бихонам шумо ҳамҷа чақчақ када беисти кадаме ки бекалид омад
23 лайк. Зинда бошед. ака ма чата зер кардам, шумо ҳамо лайка зер кардам бигирин. хай худо ба шукр. исмоилҷон салом алейкум. сози хуби саломатиёт созаи хубай апаҷон ширинак қандак наботак мармалод додарҷони мармалоту шоколоду қандалоту жвачкаву чупа-чупсу пахтақанду чӣ бигӯмуд ба фикрам қанд намуд дига. твикс, сникерс. соз саломатиёт хубай. саломту алейкам нагирифтам. ва алейкум ассалом. хуш омадид додарҷон. шаби ҷумъа муборакат боша. мо ҳамагони хуб бардам ба қувватем то ин дам. худакат сози саломатиёт хубай. саломатӣ созай апа аҳмадов. алҳамдулилло созай аҳмадов. худакат пурсем саломати худат чӣ хелай. апа прикол кардем да ширчой. ҳо ширчой охе ба худо ма чата ширчой мефаҳмидам. ма чӣ меи чата ҳаминҷа одамо чата зеркун чата зеркун чата зер кардем ки ҳамин зер шуда. подписчику 200,000 соат ба плейлист ҷамъ кардодум нест шуда. астағфирулло бигӯем ба худо ита зиқм кардем. ма бирафтам намозхона шумо мара ганда зиқ кардем. шумо медонед ҳамин эфиртон ба худо зиқ
ҳама каса хуш омадед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳама каса хуш омадед. шоми ҷумъа ба ҳаматон муборак бошад. эбе айнимаш сар кунам. иқа навистӣ қиссаи ишқи Зиёдулло ва Парвина. модам клуб чидан наметен. хуш омадед. мо намозда будам. бахшиш ина калита бигирай бари боло. ваҳдат дилавой хуш омадӣ додарҷон. шави ҷумъа муборакат боша. олимҷон ба ҳарфҳои майда нависен. меҳнати апама барбод мерава. зинда боша олимҷон. сози саломатиёт хубай коракот нағзан. шави ҷумъа ба шумо низ муборак бошад. чизои муфид мешавад. алҳамдулилла соз хуб. раҳмат шумо чӣ хел дӯстам шаҳртоз. чизои муфид додарҷон. сози саломатиёт хубай. хуш омадӣ додараки апа. шоми ҷумъа ба шумо низ муборак боша. ай бари боло. касеро надидам нахондам. бахшиши зиёд барои ки намозда рафтагӣ будам. федя бародар ман ҳастам да шумо ҳамун зангулаша зан ки бо удалид накунаш ютуб. ҳадис тв мега қиссаи ишқи Зиёдулло ва Парвина мешавад соз бародар. аз шумо пурсем. 26 лайк. зинда бошӣ додарҷон. лайкат ба ҷону дил қабул шидаги ай бари боло бигзар. худоро шукр соз раҳмат роза мега қиссаи ишқи Зиёдулло ва Парвина. ем та дуре дрозе кадай бача номтаки бача се арус ай даст додам мега. воҳ бачаё тат ҳафташид. ҳадис тв описание кунам ё подписаться мекунӣ. федя мега баҳодур иқа ключ ксерокопия кун мада биёр тақсим кунам. олимҷон таваллуди шумо чандай роза мега. фархори соз хубем. ҳама каса алҳамдулилла ҳама каса хубем. созем нағзем бардамем ба қувватем. калите дода будам. шаҳртӯз куҷода даст бардор. теҷасимия мега чизо не бешухӣ кидат мекунанд ё кидатшон мекунӣ. шаҳртӯз мега апай роза ҳамеша худо соз бошӣ. муфид мега ман ҳастам болора хун. федя ҳадис тв мега рамазонҷон фархор хуш бошен мега. ака ҳамун силкиҳотона удалид кунед якта. ман калитон бутам силкиҳотона удалид кунам. суханотона бихонам. ассалому алайкум мама лайф. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ хоҳарҷон. шаби ҷумъа муборакат бошад. рост мегӯ баҳодур. мегӯм апам намозхонӣ рафтан намефаҳманд. охи кадомиш намефаҳманд. қиссаи ишқи Зиёдулло ва Парвина паго сеюмш туй дорад. созен хубен апаҷон. фарзандо ҳама хубан алҳамдулилла. агар маро пурсӣ худо ба шукр созем. ай шумо пурсем соз саломатиёт хубан. фархор созен хубен апаҷон. алҳамдулилла созем худо ба шукр мешава. алҳамдулилла соз хуб. раҳмат. чӣ навигариё чия додарҷон. навигариё фақат ами доду фиғони ними рафиқо дӯсто зиқ шидан ба худо ки мегӯм барои арӯсом як реп хонам студия дар кораи шаҳртӯз мега. ассалому алайкум ва раҳматулло. зарафшон мега ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед додарҷон. боло бигзар куб бинем ки дастгирӣ мекуна. дастгириш кунем. ваҳдат дилавой мега. рамазон фархор теҷики ба пеш мега. ба туй мекунанд. шаҳртӯз ягон лали ош сурат гирифта рӯӣ мекунанд. та чизои муфид мега. теҷасимия салом додам алек нагирифтен. қиссаи ишқи Зиёдулло ва Парвина мега. қиссаи ишқи Зиёдулло салом нав дидам. шукронаи аллоҳ гаштем. худакат созӣ мега. саломат бошӣ. чизҳои муфид роза мега. ман равам ош када метам ҳар душта. қиссаи ишқи Зиёдулло мега. чӣ бар рафтистиян шу карда хурсандӣ чӣ шаҳртӯз. чӣ бар рафтистиян шу карда хурсандӣ чӣ шаҳртӯз. муфид мега. рамазон теҷа фархор ман шидам 1004 гишам мада. ваҳдат дилавой мега. имшаб никоҳ доранд. қиссаи ишқи Зиёдулло мега. шукронаи аллоҳ нағз раҳмат. апаҷони админ шуморо пурсидам. беҳтарин хоҳарҷони азиз. алҳамдулилла мо хубем. ҳама каса то ин дам соат ба розигии худованди бузург меҳрубон ина намурдем. ба шави ҷумъа яъне шоми ҷумъаи муборакам расидем. ям ба розигии худованди бузург меҳрубон шукр мекунем ки то ин дам соат бардаму ба қувватем. рамазон теҷе жду вас
ваҳдат диловой мега апай мама лайф сӯзи ваҳдат диловой мега. Ҳама каса хуш омаден азизони дилу дида. Худо и баҳодур ки ҷо ошид и дунёи ворд ки ҷо ошид ҳама бирафтиян. Як камак агар пеши эфир бирависуд ҳама мераван овоз намефаҳманд. да силкаҳотон садқаи силкаро бида було. Худои меҳрубон. Баҳодур носа қати кола зада ба фикрам гаранги чӣ? Кира нахондам. раҳмат теҷи жду вас ваҳдат диловой мега шартуз решота гирифти теҷи семья мега ваҳдат диловой 388 рамазон мега теҷи семья рафти чи қиссаи ишқи зиёдулло мепурсад. апа мегум ами комментора клип бар ин мехони хом бурдеседа овози ширини дарвози зинда боши хайрат як бор таъриф мекардае ба худо ҳамин худут буди ягон каси дига таъриф кард бешухӣ ё носа кашиди қати кола зади и сарвид ягон хеле дига шидагия вуҳ дар ҷои асосиш расидиян ку ҳами никоҳ куна бо номта алиш мекуни шартуз чизои муфид мегам ман намиҷаем гап незду дарҷон то охира иншаллоҳ ваҳдат диловой мега апа бу омадам созем алҳамдулилло олимҷон худакат сози саломатиёт хубай коракот созан шави ҷумъа муборак боша. Салому додам, салом таълиқ гирифтам, нагирифтам, рости гап намедонам. Агар нагирифта бошам бахшиш. Ришма гирам апаҷон қиссаи ишқ мега зиёдулло студия ҳаста алёкан ака олимҷон мега волай мусиқӣ салом алейкум ва алейкум ассалом хушомадӣ шоми ҷумъа муборакат боша. Гаранг не гарангум гаранги ё таранги баҳодур нафаҳмидам бешухид як бор ай даҳани тута таъриф кардӣ хирсанде шидам ки ака мегум ами ки шавам хаб канам астағфирулло бо марам сар канам булбули гӯё шавем ку обуна дӯстон рамазон теҷе фархор мега хоб ки бошад ки ҷодар асте майли апаҷони гулам шаби хуш. Ман видеоҳои шавкатҷона плейс карда хоб мерам паго бо кор нағз монем то паго и шавкатҷон кие анисаҷон агар гап байни худ мона и одамо остак дар гӯшум бигӯ кие шавкатҷон фақат ами шавкатҷон мегӯй куморо бифаҳмем апай роза мумкин 16 сола бошен чизои муфид мега бародара ами силкотона кам ут кунед бахшиш да рост мега ба худо ҳам калид метавам ҳам силка удалид мекунам ҳам мехонам ба ягон ҷош мешавад кадомета намехонам хафа мешавем барои ҳамун силкотон ақаллан удалид кунем калон сол метови роза мега олимҷон апай аниса сози ваҳдат диловой мега бобоҷон давлатов ман омадам зиқ шуда омадам чӣ ба бахтовар чо бобоҷон давлатов бахтовари чӣ ба зиқ шидӣ НТВ 28 лайк апа зинда бошӣ лайкат ба ҷону дил да ҳамин шави ҷумъа қабул боло бигзар ютуб
хислатҳои тоҷикоро ҳилаҳои тоҷикоро фаҳмида. дар ҳамин бораи ютуб ягон чӣ нагем ки ютуба қарш мекуна хаб кунем. маҳтал ишора та ҳамин ютуба худом. братан дар куҷо студия Москва да Тоҷикистон да қисса ишқи Зиёдулло мега хай апаи роза 15 туғрия чизои муфид мега. Не калон нестам роза мега. сомонаи ютуб Рамазонҷон теҷаки фархур Рамазон мега. роза кумада буша ваҳда дилавой мега. роза қариб мега. теҷе симия шартуза миҷам. ай теҷе симия ключит кане? ё бе калипди тозира. калити дода будам ку ключти апа додумуд калитдам додум. калит дорем. як суруди рақсӣ мехонам камтар хушҳол шавем. ку як бор бихон агане бешухӣ молаи мусиқия ки ягон гап мешава ку як бор бихон. ваҳдат созум додарм. аниса мега Москва да ака метро Марина пешаки зайнит мени Олимҷон мега ки силкотуна камкам уд кунен ки то и бабуля уд мекуна саҳар мешава е дунёи ворд хабка ки бо айсимози махкам мекунама. апай роза ма штура надидам. муфид мега клита гирифта айдар берунум карди чи ба худо ё не бешухӣ калит даёдумас калиту дода будум бовайд кардам калита гирифтам. хаб мекунӣ калита мегирам. баром хам тез гап занги калита нагирам. қиссаи исломӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. апаҷони гулам чӣ ҳол дорен? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. алҳамдулиллоҳ созем. хитон чӣ хеле созе саломатиётон созе. шави ҷумъа муборак боша. гуфтам мухтаҷ шидам дига салома нимкола мекунам муборак мегӯм. ваҳдат ҳами ҷаи сози хуби аниса мега. апай аниса шаби нағз баҳодур мега. вай духтар эфир мекард роза ба фикрам. Олимҷон мега ман ҳаминҷо апаҷон симия теҷе ҷа бикунӣ ки калитотон нагирам. шукр гаштем бо дуои дӯстон. ваҳдат дилавой мега. қиссаи исломӣ ман як нуқта бас аст. иншоалло хуб астен. хоҳарҷони азиз гиромӣ ба худо номотон алиш мекунед намешиносам. алҳамдулиллоҳ ҳама каса хуб астем. бардам ба қувват астем. хоҳарҷон худат соз фарзандакот хубан. хоҳушон кади чӣ? худо баҳодур шумо дар шаби нағз. аниса мега дунё хандидай баҳодур. бобоҷон вообще настроением гирехтагӣ базиқ шидам. чиваки бахтовар чо кади бо си лайк қапен олами мусиқӣ зинда бошӣ. не ки ку ягон суруд бихона ка номерта бите брат ма худам мунис дорум. амчи минус дорум ки мега Зиёдулло мега. апай аниса раҳмати калон баҳодур мега ман мошин набридам. хай мошин набриди мотосикла мақала набриди. хай мошина набриди. иншоалло падару модарта ҳаҷрой мекунӣ. зиқ наша додарҷон. ай ҳама беҳтарин падару модару ҳаҷ равон каданай. зиқ наша додараки апаш мешава иншоалло. назари худованд дар пастия дар баландӣ нест ку. апаҷон олмонӣ лайкш дар шаби ҷумъа қабул шид. яъне хеле мегӯяд муфид. не ма эфир намекунам. ма канал надорум. роза мега зинда бошӣ баҳодур. аниса мега симия теҷе 1002 ма шидим буша мада. ваҳдат дилавой мега ба ҳаматон чақчақ то саҳара ба ҳазор Рамазон. фархор мега исмоилҷон ма омадам и калитои шумо гиҷӯшидаай. ай ба худо ма калитотонро нагирифтам. ами и чӣ гап шидаги? ай семия теҷе Россия жду вас. ваҳдат дилавой мега апай аниса баҳодур хай гуфта қиссаҳои исломӣ ключ марҳамат додарҷон ключа бигир бари боло. исмоилҷон ключ додмуд. ваҳдат шидам. семия мега апай роза фақат ба меҳмонӣ мерам хонаи мардум. кай хитон мора меҳмонӣ файрод мекунем. муфид мега қиссаи ишқи Зиёдулло ҳама чиза уд кардам барои бевафоӣ. дурӯзо
ки мега зиёдулло мега ина силкая бинен мешиносен. Аниса мега ака Исмоил чизои муфид мега комментариёро якта ай дарвоз мехона, якта дига ай ҷиргато зинда боши. Рост гуфтӣ. Апа Аниса ку як хабар гир мара ваҳдати лава мега бе тез тез бихонам. Аниса сози бобоҷон давлат мегаем. Бобоҷон давлат охе додарҷон ҳам силка удалид мекунам, ҳам калид метам. И ма да як эфир чанд рола бозӣ мекунам. Братан диққатима хушрӯ гап занам. Ма иҷа чим режиссёром, киномеханикам, тоба сиёмшикам, 3 рола бозӣ мекунам. бародаро ку як дастгирӣ кунед ки 43 подписчикум нест шуда. Ҳадис ТВ мега Шавкат чӣ ба эфир накардести бобоҷон давлатов мега чизои муфид. Исмоилҷон мега дӯстон хабар гирен, дастгирӣ кунед. Теҷисимия мега ба ҳаматон шаби ҷумъа муборак бошад. қиссаҳои исломӣ мега зинда бошед. Додарҷон ба шумо низ муборак бошад. калита дода будам айбари боло бигзар. Ҳадис ТВ як хабар гир мара ҳастима да ваҳдати лава мега ин апаҷон бинен. Аниса Умаров апаҷон ключ те додмуд. Чӣ ба калитотон нестай ки Исмоилҷон ма калит дода будамуд. Гӯҳо апа роза мо ҳичира на дидему намедонем чизои муфид мега. Апа ягон духтар нест қатиш ошиқӣ кунам. ваҳ бача и чӣ шид ку чӣ меган заксхона шид и чӣ шид боғи ботаникӣ шид чӣ шид. И канали дуюми марам ёд гирифт. И канали дуюмам марам ёд гирифтумаку қиссаҳои исломӣ мега. ака Исмоил бесавотӣ омад. Чӣ бесавғотӣ омадем ку ака Исмоил бесавғотӣ омадем. бароям калидш надодамон ки муфид. бобоҷон Шавката корш бисёре. Аниса Умарова мега саломат боши. апай эфир мекуна бобоҷон. Аниса мега чизои муфид фаромӯш кардам. Исмоилҷон мега вабше ҳичи набуридам. Ман бахтарин одам будам. бадбахтарин астағфирулло бугӯ. астағфирулло. Олимҷон номер дорӣ? қиссаи ишқи зиёдулло мега. Аниса шинохти бобоҷон давлатов мега. серед мехонам барои сеташ қиссаи ишқи зиёдулло мега. анамо гӯшина мондем. дар ширакои ака Исмоилҷон ждат дорем чизои муфид мега. бобоҷон нашинохтам додарам. Аниса мега апаҷон имрӯз эфир кардам наёмади. Исмоилҷон мега ки наёмад. Исмоилҷон агар мара бигӯ рости гап ма дар хона набудам. ма як ами саҳри эфири ки дуромадам. саҳри барвақт ки эфир карда буде ҳозбест ки буд эфир кард. саҳри намедонам барвақт ки эфир кард. карочи намедонам. эфири Баҳодур дадур омадам. баъди эфири Баҳодур зангам задан ай тоҷикистон гап задам. ба ҳамон қади хайрихуш кардам. биромадам шаҳр кор доштам. шаҳр рафта будам. додарҷон агар мара бугӯ ба худо инам бегаӣ омадам дуромадам. ман бахтовар. Аниса бобоҷон давлатов мега чизои муфид айма дишира қиматай. Исмоилҷон мега олимҷон қиссаи ишқи донда ки то охира буд чизои муфид мега. Баҳодур брат аз Абдулло нур гирифтам. бобоҷон давлатов мега гирён удалид кунед. қиссаи ишқи зиёдулло мега. навистам номера ака. олимҷон мега ваҳдат ма ҳастам. ҳадис ТВ мега гирифтам. зиёдулло мега гирифтӣ. олимҷон мега бахтовар созии хуби додарам. Аниса мега ҳо ҳамун дар шираки қиматае ки маъқул мушидагия. ака Исмоилҷон чизои муфид мега чизои муфид зинда бошин. Исмоилҷон мега чанд сум билет Баҳодур мега шарту сози хуби. Аниса Умарова мега боғи ошиқон шида эфири шумо. апаҷон админка ҳамура мегӯ мира бин мега ягон таниса. акаи Исмоил саломат бошин чизои муфид мега нест соз нестам. Аниса бобоҷон мега салом алейкум шомтеҷе. ва алейкум ассалом додараки азиз хушомадӣ. шаби ҷумъа муборакат боша. ма шаҳри туз нестам дигар. ки мега зиёдулло мега ман келинко омада келини интернет гар набоша ки бачам ғамш метам. ябор гап хон ман келинко омада келини интернет гар чӣ ба далилчи кади намонде бихонам. Фархуша Саидов 31 лайк. салом алейкум ҳама каса созен
خوش آمدین و علیکم السلام دودرک اپش سوز سلامتی و خوب الحمدلله ما سوزیم خدا به شکر شام جمعه مبارکت باشه دودر عزیز ایبری بالا بگذار ای اپای انیسه یک ساعت پیش ما خیر خوش کردیم ای توهوزی گشتیست در امیجا بهادر میگه فرخشو تجه سیمیا مهمان شوین اپا میگه روز اپا جان سوزین خوبین اسماعیل جان میگه بهادر خب کن انیسه میگه صدای عاشق سلام علیکم همه سوزین همه کسا و علیکم السلام الحمدلله همه کسا سوز خوبیم خدا که سوزی سلامتی مبارک سلامتیت خوبش شوی جمعه مبارکت باشه خیر من رفتم بابا جان میگه بابا جان گجا میره بابا جان دولت بختور دودر جان گجا میروی بختور چی با سوز نیستی چوکدی انیسه میگه بلیت 1000 سومه سومه بهادر برات بلیت 1000 سومه بهادر برات بختور میگه من رفتم رپیتیسیا کنم قصه عشق زیادلو میگه سوزم خواهر جان اسماعیل جان شما سوزین نغزین روزا میگه مهاجر بچه سلام علیکم و علیکم السلام حکیم جان زنده باشی سوزی سلامتی و نغزه حکیم جانی مهاجر یا که خطا چی کردم شب جمعه مبارکت باشه خوش اومدی فرخشا و علیکم سلام بهادر میگه روزا ما اکایم اسماعیل جان میگه اپای روزا اکای اسماعیل خواهر میگن مفید میگه زنده باشه اکای بهادر فرخشا میگه انیسه وابشه نسترین پرید امروز از یوتیوب بیزور شدم تمام به سلام دیگر نمیدارم یوتیوب بابا جان دولت میگه اپا جان ای کجا میشی اپا جان صدای عاشق مرا میگن دودر جان اگر مرا ببین ما ای دوشنبه میشم ویم اصلی وطنم دروازی هستم دودر اپاش لبا جان ها امروز چی کردم همه کسا خوش آمدین عزیزان دل شب جمعه به همه تان مبارک باشه خداوند همه شب جمعه چی مراد و مقصد دارین با مراد و مقصد نیکتون برسونتان امین من فرخشو کجا بودم با چیزای مفید یک خبری نخوش دارم برای شما قصه عشق زیادلو میگه همین خبرو خوشتونم قصه قیم کده که بیایی نگه این روز ممکنه شناس شویم والیم جان میگه اسماعیل جان یک جدا من دودر میشم میگین اخی یک جدا من خواهر میگین روزا میگه ما اکایم بشخ اسماعیل جان میگه بختور زیغ نشین دودرم همش نقد میشد انشالله انیسه عمرو میگه چی باشد خبری نخوش شرطوز چیزای مفید میگه با کدام مقصد شناس شویم روزا میگه نه اپای روزا ما اکایم همه جودا اسماعیل جان میگه اپای بالجوانی را کانالشون سوخت ای و چی با اکا بهادری را بی پیسات تمام شد با سوختنک سر شده سبحان الله ای چی گپ شده استغفرالله نه اپای روزا اکای اسماعیل جان اکان میباشن براتن چیزای مفید میگه فهمای اسماعیل جان دودر جان روزا میگه ای سلامت باشی اپا جان خداوند 1000 سالت کنه زنده باشی صدای عاشق رحمت الله برای سخنهای بهترینت اگر مرا بگی میندارم دودر جان شما هم همچنین سخن به ما کردی به شما هم همچنین تعلق دارد دودر که اپاش خوش آمدی باری دیگه شب جمعه مبارکت باشه همین اپاشکه کیدت کد منو زیقی کد بو بهادر کیدچیون اینو با سر کده بچه ای قدای چپادی پیچ دادم نخود که حالا مرا کیدچی بگوی بختوار امو 1000 روبل آمده میدادی یک ماه پیتنیده رول بهادر میگه راست میگه اینه مرا میدادی یا دوهای زورت میدادم مخید چکو میکن چیزای مفید اسماعیل جان خندیده حضیرش ده یک ردنوی روزه حضیرش ده کک ردنوی روزه ولیم جان میگه و اپای بلجوان روزه میگه بخدا اکه چی گریز تمام شده با سوختنک سر شده بخدا احتیاط کنی برای همون کانالاتون هرچی نگین هر باید چی نکنین شوخی بیادبونا نکنی گیره بین چی گپا چی خبرها شدیسته اقلا من 1000 شوم یک سال زیاد شد کانال ما مرا 1000 کنم اسماعیل جان میگه آوردی از رحمتی
الله دختر جان چی رحمت انا که دخترمون چوی کده چای کوت میکنم الان سخنای شما رو خوندن میگیرم. شرطوش چخیل سوخت بهادر میگه ای به شوخی اخیر نشید وستنوید کرده بهترین کانال بوده اپای بلجوانی شوای قلاوری را بگو مفید شوای قلاوری را نمیگوی بو روزا بو نگوی ما کاک دوست شناس نمیشم روزا بو نگوی ما کاک دوست شناس نمیشم معلم جان میگه سلام خونه سوخته ها خواهر جون خونه سوخته ها مالی کانال سوزک سر شده یا این کانال محکم کنک سر شده ای خونه سوخته ها استغفرالله سمیره سوزی سلامتیات خوبه و علیکم با سلام خوش آمدی خواهر جون کلی تمیتم در بری بالا شب جمعه مبارک باشه خواهر عزیز فرزندکات خوبن مرا قریب مونده همی مرا هزار کنه اسماعیل جان میگه گپ نیست دختر جان ها دوست برین شناس میشم چه خیلی شناس شیدنی که علم جون روزا میگه Невор, здравствуйте, Джон. Джон, да, Джон? Здравствуйте, добро пожаловать, добрый вечер. Спасибо, что к нам зашли. Как дела у вас, как здоровье? شما این که دچی 10,000 سوم نمیتیم شما که دچی 10,000 سوم نمیتیم вообще پول شما ده نیست که دچی و نخود همیشه جمعه خیلی بگوی مورا سمیره خونه سوخته خوش اومده پجان سازی خوبی اسماعیل جان میگه واه کانالای کی محکم شده بابا به خدا کانال دودرک من دنیای ورد کانال خواهرک من بلجوان همه اینو به خدا باور کم قضیه قشیدم این گریز تمام شد با سوختنک سر شده شما 1000 نمیشین ما گارانتی میتونم که اسماعیل ما و شما داد دعا رفته که مفید میگه نه انشالله میشه دایی شوی جمعه دایی بگه جمعه نیتی نکنه دعای خیر کنه انشالله خداوند مستجاب میگردونه رحمت اپاجانی من سوزین شما همه مردم غریب سوزن الحمدلله ما سوزین مردم غریب اینا چه خیلی میبینی دوستو همه ده همه جا اشتراک دارن همه صحت و سلامت و سربلند هستن حاضر من ادمینکه 5 جلب روی میکنم از یوتیوب میرم هنه شرکی کارات برای همون دوی دادگیم خدا کو بینن دستگیری کنین یک دیگر قصه اسلامی میگم چی به که بختواره که فقط مرا میگه بختوار کی را نمیگه بهادر نمیگه بهادر زنت یافته بود من نیکو و علیکم سلام سمیره دمرسری جغلک سری جغلک سری بهادر میگه جغلک سری دمرسر اسماعیل جان سلام رحمت جانم شما سوز سمیره سمیه میگه спасибо все хорошо рада что у вас все хорошо Джон или неправильно сказала بهادر کلت دم سوزی الماستی سمیره میگه چیزای مفید خیلی نگو با دستگیری شما میشویم انشالله خداوند خواهد اسماعیل جان میگه پای روز پیشتره گفته بودی که عاشقی کردنیه پروست آدم نیفتیست تبده که عاشقی کنه چیزای مفید میگه حالی نمیدونم روزه به شوخی علم جان میگه چیزای مفید نترسانی ما روزه میگه یکه اسماعیل خسته شدم ای پدپیسی جمع کردن مفید میگه پای سمیره رحمت برات سوزم خودت سوزی بهادر میگه پجونی ادمین ای خودت سر کنم آبونه شوین ما شدم خیلی مایلینه قصه اسلامی که قصه اسلامی کی آخه انشالله کانال نو بکشم حتما دستگیری میکنم اپای بلجوان شهری توز چیزای مفید میگه все правильно جون да окей چی گپ هیچی همه سوز جلب رو دیگه یوتیوب در اومدن نمیتونه و دیگر کور رفتن بهادر هم جاستی چیت میگه دیدی خونواری بختاور چی گفته است هر دیمورا
шум мекшама телма месур мепартоя сарма мегира роза мега о опять сыни да сыни если вам надо гости вот пожалуйста скиньте свой этот ссылку и будем дружить. ма пешакӣ хабартон кардистам апай роза чизои муфид мега мара шартуз нагин илтимос дига и шартузш наге дига охо бечора номша мондаи номша бигири зиёдулло баҳодур баха гуфта хандида дунё акаҷон чӣ хел кади канал та самира мега кана хача каналшана маҳкам кадян айҳан мекуна ба буля мега одамора чизои муфид бояд дар корҳои ки завқ дошта бошӣ бояд хаста нашавӣ чунки чанд бор меғалтӣ бояд бихезӣ бояд ба пеш ҳеҷ вақт бояд ақиб нагардӣ ма бояд ба пеш мерам пеш барои мо роҳ афтода нашавем фақат ба пеш агар ӯ ҳози бифаҳма шудора ӯ худаш эфир мегиреза апай роза ғамша нахӯрен чизои муфид мега акайҷон ман дунё каналтан маҳкам кина канали хидма метум та ғам хурди акаҷони ма ҳо рост мегӯй марам гуфтумашака бо ноз кадиста апа очаи ман келин кофта гашта иҷа пири духтар будааст ку воҳ духтаро киян яд шумоем ина кампир ина самираи кампир и розарам ранги ма кампир кияйта бо духтариёш ҳамамон мо кампирем ҳамамон шу дорем иҷа бо ки будай духтариёш ба худо додарҷон иҷа гап нест олимҷон гап нест зинда бошем верса салом бош омадӣ додараки апа шаби ҷумъа муборакат боша канал ма чилосин кадестам муш самира мега канал ма чилосин кадестам дунёи вор мега дукаса ай ютуб гирифтум медони напашка дукаса ай ютуб гирифтум медони напашка кира ку бугу не намедонам роза ту шудори олимҷон мега апай самира дига сози тинҷи баҳодур мега хаяку барои меҳмон навозиётон идома метам акай исмоил чизои муфид мега самира сумая ман шумо ба обуна шудагӣ шумоам шавед ман ба софия калите додум ба фикрман ҳамакаса хуш омаде баҳодур мега қиссаи исломӣ обуна софия мега хане додарҷоне роза мега гап нест бачаи оча зинда боши самира қатъи ҳами админга ҳардат каналотона битенмада ма гуфтумуд ку ина биё ҳози баъд эфир бия бора пага соатша бинам чанд шида ба метамуд мешавам хе дунёи вор овозтиҷи салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба тамоми мусулмонон ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату раҳмати алло барои сухани беҳтаринат шаби ҷумъа муборакат бошад ҷиянҷон сози саломатиёт хубай коракот нағза найбари боло бигзар ина калите додум 70 жалоба уқа кама чи 70 жалоба уқа кама уда ман ура 4 та корд мезанем чи 70 жалоба уқа кама уда ман 4 та корд мезанам кида вале салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату сози саломатиёт хубай иншалло холаҷони гулам соз саломатиё хубай иншалло алҳамдулилло созем ҷиянҷон худат сози саломатиёт хубай хаста набошӣ хуш омадӣ додарҷон қадамот болои дида шаби ҷумъа боя бориган боракат боша и самира чи самира ҳамомонда момакалон меша самира ҳамамонда момакалон мешава не ӯ роша маска мекуна шукун кияй овозтеҷе мега намедонам инҷа зангиро бисёр ана шукнора рости гап намедонам чизои муфид закия айдиширахӯрира дилшӯрак шудай чи наметова исмоилҷон мега у меня канали закрыт не обижайтесь если что заходите если верите ничего да конечно верим почему не верим ҷон иҷа ҳама шу доранд духтар нест қиссаст ки ба худо ти диди як нуқта басаст қиссаҳои исломӣ худати да мегум набромакам силкаи мондагӣ дар чин давай
видео ягон коммент намонди ки بدارم به هر دی کانالام بشم اگر نشیده باشم روزا من چین تینج گردیم قریب قدید شناس نشیدم ولیم جان میگه پجان ادنیکه اوستیجه دو در منای زنگیرن چی ها وای جیرا میگه اکا اسمال همین خیلی چی زکیه نتفتیست همورا در شیرک بسیار دادیم چی کار خوب نکردیم چیزای مفید میگه یا چی خنداندیم روزا میگه بهادر تایوری تا بین چوری تا کرد کی میگه بابا جان دولت بختوار میگه رحمتی کلام خلا جانی گلم الله عمر شما را دراز آمین شما دم بارک باشه شوه رحمتی الله جیان جان رحمت میندارم برای سخنهای بهترین چیزای مفید و عروسی نویره پوتین بود گولیت رفته چی اسماعیل جان میگه اونورسال دا کلوچ تین دادم اکا اسماعیل چیزای مفید من اونورسال دا دادم کلید کنی که جوشی دوزی دادمش افیر دروین کو همه کسا قصه عشق زیادالله میگه قصه های اسلامی اپای یک نقطه هستند با امور گفتستم که چی دوایم یگون ویدیوم چیکنه به هر دی کانالم دایی کانالش با فکرم نیستم سومایه سلام علیکم سوزی اپا سلامتی خوبه انشالله آواز تیجه میگه سیمیه آبونه شدم شما هم شوید صوفیا میگه اینه کلی دوره کو اونورسال میدونین یک هفته میشود 920 میشم با میبینم 908 شیدم ای قصه ای وایتر ده همه هسته ای وایتر چی میگم توجکیرم فراموش کردم بخدا میگم شما در دو رفتگی چیزای مفید من هم همین خیل سحر بینم 60 نفر اپیسات کرده اونورسال میگه مایلی پناتون بر خدا همه کسا چی بر میروی کی بهادر مایلی دودر جان رحمتی الله برای اشتراکت میندارم دودر جان برای لایکت شب جمعه باید بولگم برکت باشه خوبای رحمانی شبای خوش بگذار هر نیت و مقصد اینه که در همین شب جمعه داری بگذار عملی بگردن دودر جان آمین ولیم جان دودر جان شیدم تانج دو روزه میگه نمیگم قصه های اسلامی هموین یا نه چیزای مفید ها با فکرم هوایه با فکرم کی هوایه نامردم ورسال میگه و خدا میگم یک کامپیوتر بگیرم همین چی کنم یک کانال سپیسیال برایم خیلی آدمو بکو میکویکو خاکر شوم بعد همین در یوتیوب بدروم یک تا هر روز یک آدم پرویر که کنم چیشه کانال شکی کی подписаться کده کی اپیساتا کده просто من نمیکنم ایوای اپیساتا نمیکنم просто میگم بیوم همین در جوشون یک ایزوی خوش روحشون بتی و بگو که نکه برا درست نیکی ما اپیساتا نمیکنم ایشما خونه سوخته گوشتون دارم نیکی زویرابای محکم دارم یا بانکاد ما در روی که آواز دادر جون سازی خوبی دارم سمیره میگه چیزای مفید یکون مولا نمیوم که دعا خونه دعا برای چی؟ که اسماعیل جان دعا برای چی میگویم؟ وستوش نکخونه давно شدگیم روزا ولیم جان میگه ملادیц دادر روزا میگه مولا هسته که اپای یک نقطه چیزای مفید میگه ایما ای 887 بودم حوزی 835 شیده دیگه نمیفورم همین یوتیوبی بلو زده سمیره میگه شوین میشم اسماعیل جان میگه چیزای مفید دو درمون فهمیدی روزا میگه سرود بانکای زیرابای سوزشون محکم کنی ویرون نشون بهادر میگه ها مفید دو درک مایم یک نقطه خواهر جان فهمیدی گفتم یا وای بمون یک کامنت بمون اگر در این کانال نشته باشم یک بار بدرم تماشا کنم کم باشم چیده ویدیو تا تماشا کنم با تو لایک میمونم تا کامنتر ما یک ساعت کامنتر می نویسم سوزی سلامتی میپرسم احوال پرسی میکنم کودکات میپرسم تلفنش نمیپرسم که خودش همون چی ویدیو تمام میشه برای میگم که بدرود یک کامنت بمون که من به هر دی کانالم بشم
агар нашида бошӣ тирам мара да канали ма обуна шав. Самира апаҷон ма мобайн ним соат 14 парида Исмоилҷон мега апай рӯза фаҳмиду як дилаш дар замин зад чизои муфид мега мада бишавен Олимҷон мега Самира и дарди канал та ҳамаи мо дорем баҳодур мега админка тайёри табин имрӯз 5 жалб рӯй мекунам бравс астағфирулло гӯ бо дами шави ҷумъа ягон малойка уминакна хаб ки даҳанта пӯш ҳо чизои муфид ҳамсинф роза мега я апая як нуқта созен хубен саломатиё хуб астай ба ҳен намегем ку чизои муфид мега апаҷон мак агар анкад рӯӣ мекунам ба худа мемирам дар хоҳаракам зинда бошӣ худованд акам банкҳои зимистона махкам кадисаи худованд ба зимистона ба тобистона бирасони ҳамун банкота димбора накунӣ то тобистона бирасам банкот чизои муфид видео партофтам лайк мондам Исмоилҷон мега апай рӯза чизои муфид мега Самира шидам Олимҷон мега да боло гуфта будам да боло аҳамият надоде не ман хондам ки ман гуфтам ки вая ман хондам ку гуфти ки апаҷон ман чизои муфидам чиюм як нуқта басам надоден гапо чақчақи зур рафтестай ҳо хоҳарҷон чун мондагӣ бошам ё не кӯя хабар гирам акай Исмоил чизои муфид мега ҳама каса созен алҳамдулилло созем худо ба шукр хоҳараки азиз гиромӣ пурсидам даже ки кӯдакот телефоношон да дастшона ё не сози кӯдакакот созан кӯдакакои талбидагӣ ховшон кади чӣ ё ки бедоранд баҳодур турам тайёрӣ табин 70 жалба вой баҳодури бечора рафт хов рафт ма паган ҳайдаш мегирам зиқ нашад додарҷон бахтовар раҳмат апай қанд Самира мега мешамад марам мардакам Самира мега Самира чизои муфид ҳа бахшиш агар не надидам чӣ ҳол доре саломатиё хуб аст и канали нав кушодем акай апай як нуқта шумо кам кам нависам болоро силкотона
чира нахондам. Ва алайкум салом дугонаҷон, раҳмат барои дастгирӣ азизони дил. Қиссаи исломӣ мегӯяд. ман омадам федя, хуш омадӣ бачаҷон. Фақат қиссаи қуръонӣ, қиссаи исломӣ мегӯяд. Ака Исмоил, видеоро лайк монден, коммент навистен ё не чизои муфид мегӯяд. Апаҷон як нуқта. Салом алайкум, ҳозир мешавмтон роза мегӯяд. олимҷон 193 ман меҳмон шавем. Теҷасимия мега чизои муфид удалид кард. Рисум дугонаҷон шудам шавен 459. қиссаи исломӣ мегӯяд. маям шидам. олимҷон мега 14 одам шидам ба канали муфидатон. Апай як нуқта. воқеан ҳам канали шумо ҳам канали дӯстдоштанӣ аст. ҳамеша ба шумо муваффақият хоҳонам. Апай як нуқта. чизои муфид мега что это звук исчез. Нет, я сама так ссылку удаляла, поэтому я сама выключила звук. шаби нағз ҳаматонда баҳодир мега раҳмату дар ҷони муфид. қиссаи исломӣ мега қиссаи исломӣ шудам брат. рисюм мега ку дастгирии шумо описанияи мо дастгирии шумо описанияи мо федя мега рисюм дугонаҷон шудам шавен. қиссаи исломӣ мега апай роза 29 лайк пахш кардам. чизои муфид мега ман як нуқта. рисюм қиссаи исломӣ мега қиссаи исломӣ як нуқта бас аст ки рисуем. ман як нуқта. рисюм шудам шавен дугона. чой бихӯрам ки ташна мондам. саломат боше апай як нуқта. чизои муфид мега рисюм шудам шавен дугона. роза мега роза силка рисюм мега теҷасимия айсар силка монед. олимҷон мега ҳо апа. олимҷон мега эфир дуруен ба хубӣ мегӯм зиёдило мега бандагӣ надроем чи ба гандагӣ надроем чӣ мешавад. федя мега семятеҷе буша шидум мега қиссаи исломӣ. худои меҳрубон. ҳама каса хуш омадем. силкотонро далид мекунем ай поён бумонем. семятеҷе шудам буша шидум. қиссаи исломӣ мега хай ина шидум маҳкам када худо напаран. аку хай ина шидум маҳкам када худо напаран. не иншолло намепара самираҷон. гуфтум ку ман дуо додум иншолло ки то тобистон намерасонам. ребята спасибо что принимать меня на своей трансляции. Я поэтому новый ролик может еще вернусь, если успею. Спасибо огромное спасибо, Джон. Рада, что к нам зашли. Спасибо еще раз. Добро пожаловать. Когда захотите. Доброй ночи вам. أشهد أن لا
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أنا كسخان میکنیم از آدم قصه ها سی و کمونیم تجه سیمیا میگه سیمیا تجه کجا شدی قصه های اسلام میگه مدش شوین سلام علیکم رودکی و علیکم السلام خوش آمدید دادر جان بخشش که از اون رفته سبود سلام تعلیق نگرفتم خوش آمدید شوی جمعه برکت باشه ای بری بالا بگذار اپا یک نقطه با شما یک سوال چیزای مفید میگم فیدیا 51 قصه اسلامی ماشاءالله فیدیا جان بچه جان اینا 51 شده خداوند بخونم 17 فیدیا میگه زکیه جان بخشی در وقتی چی با جای کلید بودم باید دلیل کردم چی نیسونده بودی خواهره که پاش ایزوینیا یوس رودکی 249 قصه اسلامی میگه اپا جان زکیه گفته لبه خواهرک عزیز گرامی خیلی سوزی سلامتیات خوبه کارکات سوزن شب جمعه برکت باشه خواهر جان عزیز گرامی به قدرم یا بار دیگه خوش آمده رودکی 249 قصه اسلامی میگه او خونه سوخته زکیه اومد بگریزین فیدیا میگه فیدیا زکیه گفته فیدیا دیدین زکیه میگه قصه اسلامی 28 رودکی میگه خبردار пага видеои нав ва конкурс дорам не забудьте рисуем красим пага хоҳари азизмон чӣ дошта конкурс дошта барои ҳамун мега ки фаромӯш накунем закия апаҷон гуфта ва алайкум салом саломат қабул қиссаҳо дӯст шудам таҷассимия мега 18 чӣ 18 рӯдаки кӯя борам шумо бинам лайка зер кардин ё не салом ишқ салом алайкум ва алайкум ассалом бекалити бутун сози саломатиёт хубаист шави ҷумъа муборакат боша болора бинам кира нахондам закия хуш омадӣ чизои муфид нав гапи закияра гуфтесабди дешира хӯрда хоҳари ма фақат плимен мехӯра манту мехӯра галупси мехӯра чизои каларини мехӯра хоҳарҷони ма паҷон хоҳари ман сабрина чихе сабрина созе хоҳараки азиз гиромӣ сабрина тра пирсид сабрина тра баҳо додам фаҳмидӣ медонӣ дар бораи чӣ гуфтесам хоҳарҷон яъне ки беҳтарин хушрӯтарин нозанинтарин хоҳарҷон бигард так муфид салом буд даширак закия мега 35 лайк зинда бошӣ додарҷон салом ишқ лайкҳо қабул шид закия эфир медурои ҳама мегриза чӣ ба ки федя мега ҳамин зан никоҳ карданда ҳақ дошта боша ё не яъне метавонад ки никоҳ бикуна апа як нуқта чизои муфид савол додага як нуқта ҳамҷо ҳасти хоҳарҷон савол дода ки ҳамин беборига бихонам боло рафт савол додага ки ҳамин зан никоҳ карданда ҳақ дошта боша ё не яъне метавонад ки никоҳ бикуна апа як нуқта яъне ки гуфтаниге ки вақте ша аруса никоҳ карданда занак никоҳ мекуна маънои гапи шумо ҳамин хеле додарҷона маънои гапша фаҳмиди хоҳарҷон ки яъне ки зан аруси шаҳр никоҳ карда метавонад вақти никоҳгар занак боша рисуем дугонаҷон конкурс чӣ қисса исломӣ мега хоҳарҷон ман ки чизои муфид савола дуруст чӣ кардам ё не саволи шумо ҳамин хел буд ё не федя барое ки ҳама айман метарсанд закия мега хай авқоти дӯстдоштагии закия чихе кунем чизои муфид мегам я все правильно делаю охи ту
Опасный человек. Опасный человек и Федя мега туфа 500 рубл барои як обуначи рисуй мега Беҳрӯз Закия гуфтай қавақоша духтайҳо апаҷон фаҳмидам барои Сабрин шуда партуфтам манҳо 10 бор нигоҳ кард вая. Учаҷон мумкин наборид гап бинам, учаҷон мумкин наборид гап бинам. И ҳами амвои қахшрока, и хайт карочи таъриф кард. Бинависен мада бигом шарт ки мега Беҳрӯз мега бинависен мада бигом. Яъне ки тез чӣ Беҳрӯз Закия мега ман омадам. Мошаллоҳ хуш омадӣ Умарҷон соз саломатиё на модарҷонат созай саломатиёш хубай чӣ хел шид беҳтару хубтар шид додарҷони ҷигарим. Одамон нависондагим намеравад чува ҳозир хоҳарҷон ман чатш мекунам мешавад чата ҷиқиде ман намедонам ё илалазӣ шид ё улалазӣ. Ай эфири Шоҳрух омадам шуморо суроғ доштак апай олмонӣ Шоҳрух вай бачак як рӯз якум рӯз эфир кард ман дар эфириш иштирок кардам охи хоҳарҷон барои ҳамон чӣ кадай суроғам кадай ростиш яке худам эфир дорум надидам рости гап. Ки ҷуда расидем одамон нависондагӣ намеравад чува чата ҷиқидам рости гап нести набо ҳамон ка гапат омадай тамом. Хай ҳарчи боду бод созии саломатиё хубай хоҳарҷони азиз қанду шоколод мармалод созии фарзандакот созан шави ҷумъа муборакат боша. хуш омадӣ хоҳарҷон. як чой бихӯрам ки ташна мондам. додарҷон то ҷое медонам зан никоҳ кардан наметавонад ҷоиз нест, зан талоқ додан наметавонад ҷоиз нест. бале зан талоқ доданда неки никоҳро рости гап ман нафаҳмидам ки занак никоҳ куна якум бор и охири замонай намедонам рости гап ман хеле чизоро нафаҳмидам. мард бояд никоҳ куна зан не ҷоиз нест. ба худо ҳамун даврои саюз ки масалан ҳозир набарот ина чихела ислом беҳтарину хушрӯтарину яъне ки тараққиётиш зиёдтара даврои чида саюзда ислом буда хай чихел пано одамо метарсидан. як хонада агар камакак ягон одам намозхон мешид тез милиса медодан ё ки ягон масалан аризанависӣ мекардан ки хонаи фалонида фалон одам духтараш қуръон мехона ё ки ҳафтаяк не ки ба ҳамун даври фаҳмидам рости гап талоқ дам и зан талоқ кардан наметавонад дар ҳаёти сараш агар ҷон ба ҳақ биспорад занак ҳақ надорад талоқ карданда. и гапҳо дурустай хоҳарҷон беҳтарин суханҳо гуфтӣ беҳтарин аз ислом бохабари хоҳарҷон зинда бошӣ беҳтарин як то охира наметавон ҷоиз нест. агар ин чизҳо ба зан ҷоиз мебуд дунё ҷазир мешуд. беҳози маро ман мира гуфтанӣ будам ки дунё ҷазир мешуд. хайрат ки ин чизҳоро дар дасти занако худованд чӣ кардагӣ нест. агар не ба худо дунё ҷазир мешуд. мега ки вай мирзо турсунзода мега хуб шуд ки зан ба давлат ёр шуд мамлакат аз дасти зан гулзор шуд. вале баръакс хуб шуд ки зан ба давлат ёр шуд мамлакат аз дасти зан безор шуд. тавба астағфирулло шӯхӣ мекунам. хеле мегуфтам хуб шуд зан ба давлат ёр шуд мамлакат аз дасти зан безор шуд. ана ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадӣ хоҳарҷони қандам. шави ҷумъа муборакат боша. боз як бор дига хуш омадӣ. ҳама каса хуш омадин. дӯстон ҳоҷи мирзо та ҳам инчунин бачаҷон хуш омадӣ. шави ҷумъа хай ман рафтам. саломат бошин. тиҷесимия зиндаву саломат бошин. шумо ҳам инчунин сарфароз бошин. шави ҷумъа муборакат боша. дар ин шави ҷумъа чӣ муроду мақсаде дори хоҳарак азиз бигзор амалӣ бигардана ба муроду мақсадат бирасӣ. омин хоҳарак апа. шабои хуш хобои раҳмонӣ агар хоб кардани бошӣ саломат бошед. апа як нуқта чизои муфид мега закияҷон салом созӣ умартиҷӣ мега ай эфири Шоҳрух омадам шуморо суроғ доштак апай олмонӣ.
дин рӯз якм бор эфир кард, ман дар эфираш иштирок карда будам. имрӯз худам ки эфир дорум надидам. беҳрӯз ту мана кушти бекор фаҳмидӣ? Закия мега оча очи ойшаҷон сози хубе кӯдако созанд, иншалло қиссаи исломӣ мега. саломат бошедон теҷисимия мега, зинда бошед додарҷон, қиссаи исломӣ мега. закия нависон мада беҳрӯз мега нуқта рисум хандида умарҷон салом созен хубе модартон чӣ хел? Закия мега закияҷон ман омадам ҳоҷи мирзо мега бобоҷон хуш омадед созен чизҳои муфид. бобоҷон дигар намебинад чизҳои муфида. бобоҷон ҳозир вақт надора бачаҷони ма. бобои ҳоҷиш салом закия мега мешава раҳмат худом созе хубе акам муҳаммад. худованд дуо мекунем дар ҳаққаша, ҳарчанд ғарибан бошем шояд ки дуои мо қабул шавад. ҳамин хел мегӯянд ки ғарибона дуош қабул мешавад, лекин мо дар ҳаққшон дуо мекунем. закия намефаҳмӣ? беҳрӯз мега беҳрӯз уже мана кушти ту. закия мега умар додар сози хуби машка чӣ хелай саломатиш? ҳоҷи мирзо мега мешава алҳамдулилло соз хуб раҳмат. чӣ ҳол дорӣ? чӣ навигариё? бобоҷон навигариё бисёр ту хаб будам бишин намуҷа ролтона чӣ бугу дишираку дашира гуфта. закия бигом мегум сара вайрон накун. беҳрӯз мега акай умарҷон кори шумо чизе шуд? закия мега соз раҳмат ай шумо пурсем. закияҷон соз иншалло хела ай пештара соз шида. закияҷон умар теҷа мега ҳол ҳол ака муҳаммад эфири очаҷонумда гаштем қати янгат. ана дидӣ фаҳмиди навигарира? ман гуфтам бехаб кунам ай даъни худаш бифаҳм. музик 38 лайк. салом алейкум апаҷон. ва алейкум ассалом. хуш омадид додарҷон. музик чӣ хел? соз саломатиёт хуб. шави ҷумъа муборакат бошад. закия дугонаҷон манда обуна шавед қиссаи исломӣ мега. закияҷон ку ба ҳамун чанд канали оригинал салафанпечу коғазпечут и хоҳарак монда чиша обуна шав қиссаи исломӣ да обод боше бобоҷон. дар гиҷои мо ай никоҳковир ай барои ки ту одам кофтеса ки чизҳои муфид инамо трака никоҳгар чӣ кардем? ту да чум гиҷо мегарди? ямо зиёд гузашт охи. беҳрӯз да ҳамиҷа ҳам ҳамин темая накушо. беҳрӯз закия мега закияҷон силкамон ку. ҳоҷи мирзо мега музик ключа ба додумад додарҷон. салом та қабул кардам ключа додумад. бобои ҳоҷи алҳамдулилло соз раҳмат хела соз шида шукр худо. шумо созен? умар теҷи мега чӣ ба зан никоҳ карданаш мумкин нест? охи ман намедонам барои ки зан охи зан на вақте мард бошад даже да наметавонад ки мисол пешаи мард биста намоз бихона. зан да ҳама ҷо ақиба карочи. закия ватсапа барор мара. беҳрӯз мега ай ватсап барор мара мега ман рафтам иҷа ошиқи сар шидастку. ман рафтам иҷа ошиқи сар шидастку. ту дер кади ай никоҳ ай ошиқи ай туя ҳама чӣ дер кади. олимҷон додарҷон худоҷон шифои комилиш дия. умар додар ки мега ҳоҷи мирзо мега далеко от города всем привет. Привет и вам тоже привет. добро пожаловать. спасибо что к нам зашли. как у вас дела? как здоровье? акай берӯз ячи ошиқи ту олимҷон мега акай умарҷон худо хоҳад соз мешавад. шумо зиқ нашавед. закия мега раҳмат боби ҳоҷи. умар теҷа мега апай роза не намешавад никоҳ накунен чизҳои муфид мега. теҷасимия шудам рисум мега олимҷон чӣ ба дӯстам. беҳрӯз мега закия нафаҳмидасти? беҳрӯз мега иншалло закияҷон раҳмат. умар теҷа мега можно я больше ссылку ставить не буду просто слышать все равно никто не дружит. дӯсто чӣ ба ҳами ки да невода силка монда ягонта чӣ нашиди ҳами одами нав буд. ина ягон чӣ медуре мега ки ку ягон новичок нест. нами силка монда шумо дастгирӣ накарди ки ирам дастгирит мекардан. ки мега невод мега ки силка мондам все равно ҳеч ки қатъим чӣ накард дружит накард. закия гуфта нафасота
дурондести куака олимҷон мега чи ба мумкин набошад чизои муфид роза мега бобоҷон тинҷа рисуй мега олимҷон ҳами хела чӣ кор мекунӣ дигар вақте духтари эфирода ошиқ шудӣ ҳами хел мешад да беҳрӯз мега музиктеҷа додар калита додам чи ба бекалити закия хоҳарҷон айма насиҳат гиреза иҷа роза мега закия ватсапда нанависи ҳамиҷадам мегумта беҳрӯз мега барои чи ҳамиҷада ҳамара никоҳ мекардӣ агар дуруст мешид апай роза барое ки ҳамиҷада ҳамара никоҳ мекардӣ агар дуруст мешид апай роза муфид мега апай роза рафтем қатӣ мегурезем закия мега апа мешавӣ апа мешава соз ҳамин силкаи мара сад кунен миннатдор мешавам ку биён як дастгирӣ кунем музик и одамо хай ҳама шидагиян хай ба ҳар ҳол мегум гапи шуморо дар замин сухани шуморо дар замин намемонам биё дӯстон кадоме ки дар ҳамин музиктеҷа нашида боша чанд канал дорем музиктеҷа ҳамин ба чанд канали оригинал боша бози дигар одамо метарсанд каналои 10 канал 20 канал меган каналошон вая оригинал неста яки видео надора ҳамаш чӣ мешаванд гуму нобуд мешаванд яъне ки мегирезам барои ҳамун каналҳо оригинал боша биё трам дастгирӣ ками инсонора музиктеҷа силка монда бародаро будора ина дастгириш кунем ки ҳамин 100 шава 100 шави ё 1000 шави музиктеҷа рост гуфтем муфид қиссаҳои исломига рафтем закия хоҳарҷон роза мега олим 194 беҳрӯз мега ака дар кор шиди худаш менависад дарахта мезани духта мереза олимҷон мега дилия 39 лайк дилиятеҷа 39 лайк салом алейкум апай қанду ва алейкум ва салом хоҳарак азиз гиромӣ хушомади созии нағзи саломатиёт хубай фарзандакои талбидагит созанд шоми ҷумъа яъне шаби ҷумъа муборакат боша айбари боло гузар фаҳмо боша соз биби халифа чизои муфид мега ҳама каса хубе иншоалла дилиятеҷа мега алҳамдулилла ҳама каса хубему нағзем шумо хуб асте ҳама каса шабои раҳмони шумо дар дилиятеҷа мега раҳмат шумода инчунин олимҷон шумо қатъӣ нашавад шумо қатъӣ нашавед мо иҷа ошиқӣ надорем иҷа дигар гап ҳаст закия мега бале ҳар суханои чи ноҷон назанем агар зан талоқ никоҳ кардан мумкин мебуд бахшиш некин баъзи занҳо ҳар рӯз чандтаи шу мекарданду чандтаи талоқ мекарданд тоба қиссаи исломӣ мегам дилия ва алейкум салом умартеҷа мега апа як нуқта беҳтарин ҷавоб гардонде чизои муфид мега дилия салом хуш омадед бо меред қиссаҳои исломӣ мега умартеҷа хуш бошед дилиятеҷа мега акаи шарту закия мега барои карочи худо нигаҳбонтон ҳамакаса дар паноҳи худо раҳмати алло додарҷон раҳмат барои дастгирӣ барои лайкат миннатдорум аз замин то осмон як бор дигар хушомадед шаби ҷумъа муборакат боша чи играбозӣ кардам нав ютуб дуромадам дилиятеҷа мега дилия иҷа намедонӣ чӣ кади ки гап зест иҷа намедонӣ ки қатӣ ки гап задест ҳама бекор нест худам бекорам умартеҷа мега қиссаҳои исломӣ саломат бошед дилиятеҷа мега дилия умар гуфтай акай умарҷон закия гуфтай апай дилия боз игра бозӣ меравен чизои муфид мега закия паноҳат ба худо бигард тоб дода беҳрӯз мега кӯдако бозӣ мекарданд манам бозӣ кардам дилиятеҷа мега зинда бошед беҳрӯз сарама вайрон наку биё мон паго ман қатъӣ ту гап мезанам закия мега ака муҳаммад никоҳа сарш кадем ҳоҷи мирзо мега кия хабар гир апа канали навай ба каналот бишавен мара мега агар мара биги ма ҳозир чи хафа наша додарҷон ма дар эфир намекунам агар вазбинат нағалта будро канали нав боша задно мара дастгирӣ кама ба ҳарди канал медром дастгирӣ мекунам чӣ гуфти дар ҳамин сухани ма дар видео якум комментарий бинавис лайка зер кун зангулара пахш ки зангула сери нашава зангула ҳатман бояд ки сиёҳ шава иншоалло ки ма баъди эфир ба ду каналам медорам низ зангулаҳои шуморо сиёҳ мекунам камент мемонам ва лайка зер мекунам хайрат ки кӯдакҳо ҳастанд мешава апай дила боҳона мешава
найсундагӣ хайрат ки кӯдакҳо ҳастанд баҳона мешаванд апай Диля чизҳои муфида то поёна хонда меои апаҷон Диля теҷеҳо ака чӣ кор мекунӣ? Здравствуйте, ещё мой канал меня их много старый не вот. Это тоже ваш канал, да? Добро пожаловать. Это новый канал или как, я не поняла. Ладно, добро пожаловать. Не вот. Рада вас. Спасибо, что к нам зашли еще раз с другой канал. И мы очень рады. Закия тайёри Ҳоҷи Мирзо. Хоб Закия, ма чӣ кор кард дорум? Чӣ хеле мефурад бигард просто акара ғам нате. Олимҷо мега бобои Ҳоҷи Закия мега муматона ғам натен. Ҳоҷи Мирзо мега муматона ғам натен. Бобои Домуло сагро дар хоб дидан чиз сагро дар хоб дидан таъбираш чист роза мега. Ба амеди игра ай ҳама гапу хабар мондем бигӯен Диля теҷа мега ту ай ҳама гапу хабар монди игра када бишин. Гуфтам агар барои занҳо никоҳ кардан дуруст бошад апай як нуқта никоҳ мекард. Хай намешидем. Агарам худам никоҳтон кунум обоҷон ова тайёр кунен ку. Ов тайёрена да пеш ме як чойник чой намешавад чои сиёҳ. Да пеш ме як чойник чои қати қанфит. Агар бушава мавози дами эфир дароз кунам шумоам даҳантона ширин кунен. Инчунин шаҳр аросам даҳаношона ширин кунана ба и чои сиёҳи қаймоқи ҳалқошона тар кунана никоҳа сар кунем. Гила да о тар кардем никоҳа мо сар кардем рафтем. Кани бисмилло бигем никоҳа сар мекунем. Хунасӯхтаҳо эфира кадам ҳичи не. Ай ноширги корот қатем гапот ай хандара киштим дикем. Хунасӯхтаҳо эфира кадам ҳичи нест. Чанқа эфир накунӣ одамо намеомадиянд. Тоба Самира мега. Самира ҳози ту рафти хунаворот кунем ки рафти эфир кардӣ ки чӯ моро ҳои нагуфтӣ апай Диля игра бо ай ютуб да қизиқтара чизои муфид мега. Сумая Умар гуфта ку биёин як лайк монем бо биёин ҳаматон. Самира мега бобои Домуло хонен навистагима роза мега. Хунасӯхтаи Самира сози хуби Ҳоҷи Мирзо мега. Олимҷон қатӣ нашав гуфтам. Олимҷон қатӣ нашав гуфтам. хоҳиши худам хоҳам ғам метиям нахоҳам не Закия мега. Самира ай сар кун ман бидуром Олимҷон мега. Апай Самира хандида Диля бобои Ҳоҷи Зардолуя хоб бини чӣ? Закия мега. Это старый канал тот, который я заходил раньше, новый. Понятно теперь, понятно. Ключ надо? Не вот ключ надо вам, если надо, скажите, я ключ дам. Апай роз агар дар хоб дида шавад ки бо саг бозӣ кардистин таъвилаш мешавад ки тадбираш мешавад ки ба инсони хоб бинанда хурсандӣ мерасад. Як бор дига мехонам гӯш кар ки Роза ҷон. Апай Роза агар дар хоб дида шавад ки бо саг бозӣ кардистин таъбираш мешавад ки ба инсони хоб бинанда хурсандӣ мерасад. Фаҳмидӣ ҷавоби таъбири хобтона хоҳарҷон? Яъне ки ба саг бозӣ кардиста яъне хурсандӣ меояд. Муфид хаб Закия мега. чизои муфид рост ина ки як бори дигар мегум бо як бори дигар меги. Диля мега салом алейкум апаҷон Шоҳрух. Ва алейкум ассалом. Хуш омадӣ Шоҳрухҷон додараки апаш. Сози саломатиёт хуба 41 лайк апаҷон. Зинда боши шави ҷумъа муборакат боша додараки апаш. Хуш омадӣ бо як бори дигар. Барои Домуло саги мурдагӣ ранги сиёҳ дорад дастмагазида хов дидам. Саги худмон буд Роза мега. Саги мурдагӣ будай. Ключи додум додарҷон. Бо арӯс хаб гуфтестай ку аввал як бор арӯса пурсем ба фикрам соз ҳози 100% розӣ шидагӣ нестай. Муфид хобҳои марам низ дида барояд илтимос. Муфиҷон акам хоба ягон хел дига тоб дода гап зан. Фаҳмидӣ маъноша? Яъне ки бовар кунед ҳамин хел аст ки ина мекунам ки 5 соат гузашта дар игра бозӣ апай Диля
чашмта мекушем, эй хоб мепуши дунё рӯшан шида, бозӣ тамом шида бугу. ҳамата хондам ҳами силкои болора удалит кунам, бо меҳмонӣ буром боло. майли ҳозир хобтона мебинам, ҳозир таъбири хобатона мега ина чизои муфид. роза хобатон душманатон аз наздикатон мебошад, қиссаи ислом мега. яъне ки саг дар хоб душмане, ман хеле фаҳмидагиам. ва апа як нуқта тарсондена. роза мега муфид бинен охи закия мега ҳамин рӯзи ман набуда. закияҷон чо кади бо рӯзи ту набуда? сага хоб бини меҳру вафот зиёд мешава. роза ҳоҷи мирзо мега яъне ки душмане доред ки ӯ аз авлодатон аста. қиссаи ислом мега яъне ки ховтон, яъне ки ҳамун саге ки дидагитон душманай дар ховот, ай авлодатай. бобои ҳоҷи хоби мара бинен якбор. закия мега яъне бовар кам закияро 15 бор шид менависа ки хобма бугу таъбир хоб шава. бугу кутез закия хоби худат таъбираш мешавад ки касе ба шумо пули бисёр метиҳад. чизои муфид мега яъне ки не хеле нест, яъне ки касе ба шумо дил бастаасту ошиқ шудааст. апаҷон як нуқта говро дар хоб дидан чӣ таъбираш? саг душман аст дар хоб, мор, саг инҳо душман ҳастанд. қиссаи ислом мега ман имрӯз хоб дидам падарам 50 мошини пеши бозора гирифта. маънояш чӣ боша ҳоҷи мирзо мега? муфид ман маънояш зан мегирӣ. муфид ман ҳеҷ касро намешиносам. закия мега ман рости таъвили хоба ай пеши худам намегӯям. аз китоби тафсирул эҳлом ҷавоб метиҳам. чизои муфид мега гов ба чанд маъно омадааст? мо фаҳмидем гов бало мега, накна медонам бо дар китоб чӣ омадага. зардолу хоб бини аниқ шавҳар мекунӣ закияҷон. ҳоҷи мирзо мега
тавба ҳамин хел ба оҳиста оҳиста мешиносанд. Закия ишта парвон накун, чизои муфид мега. Бобои ҳоҷӣ Закия гуфта як маънои гоҳ худаш бало ҳаст. Ҳамин хел фаҳмидагима. Гоҳ агар дар хоб бинанд, мегӯянд Ибни Сиринӣ ки умраш дароз мешавад апаи роза. Я бурга гоҳ агар дар хоб бинанд, мегӯянд Ибни Сиринӣ ки умраш дароз мешавад апаи роза. яъне ки маънои гоҳ агар хоб бинӣ, умраш дароз мешуда. Касе тавсири хоб дар кораи сони скачат кунин исламский соникай ҳамаш ҳасте ҳамуда. Умми Оиша мега хоҳарҷон, сози саломатии хуб шави ҷумъа низ ба ҳамаи шумо муборак бошад. Муфид ман аку ҳар рӯз аз шумо таъбири хобамон мепурсам. Закия мега бешухӣ як китобе ҳаст ки бо ӯ далилу ҳуҷҷати хобҳоро тавҳил мекунад. Номи китоб Тавсирул Эҳлом. шумо ҳаматона хондам, чақчақ кардам, гири як чой бихӯрам ки қоқ шудед. Па як нуқта дар куҷо гуфтааст ки гов бало будааст. мо гудак будем, хали мегуфтем хов дидам ба кампиро чӣ хедан. Кампиро пеш мегуфтан гов агар хов бинӣ балоай, сагу масалан мор хов бинӣ, мору саг душманай. Намедонам, ма гудак будем. Ира ма гуфтам. апай роза тавилаша фаҳмидем гова. Муфид ҳар рӯз мада таъбири хобамон мегӯед ми? Закия мегам. пайғамбари худоро пурсиданд, хоб диданд, девори хона чапа шуда, камтарак нороҳат шуда. Гуфт беҳтарин хоб. Баъдан шавҳараш омада гайҷан дар бедорӣ яхеша наб